ассалому алайкум дӯстони азизу меҳрубон. Субҳи ҳар яки шумо ба хайру шодӣ бошад. Умедворам ки ҳар яки шумо сеҳату саломат ҳастед. Дӯстон, биёед акнун влоги имрӯзаро оғоз мекунем. Чӣ гуне ки шумо дида истодаед, имрӯз влоги мо аз кӯча оғоз мешавад. Ман раҳ гирифтам сӯи МФЦ барои супоридани ҳуҷҷатҳоям ба паспорти хориҷии Россия. вақте ки мо бояд парвоз кунем ба Тоҷикистон, ман шаҳрванди Русия ҳастам, барои ҳамин ман бояд шаҳрванди паспорти хориҷии Россияро низ дошта бошам. барои он ки то оне ки ман равам ҳуҷҷатҳоямро супорам ба МФЦ, ман заявка дода будам ба тариқи госуслуга. Дӯстони азиз, ба тариқи госуслуга арзон аст, аз ҳамин сабаб супоридем. ҳам хуб аст вақту соати муайян метиҳанд ки бояд супорен дар ҳамин вақту соат. ана акнун дӯстон ман рафта истодам, шуморо ҳамроҳ гирифтам. дӯстон, биёед ҳамроҳ меравем, тамошо мекунем. барои шумо тамошои хубу бофароғатро таманно дорам. ина дӯстони азиз, фаромадам. Ман ба инҷо тариқи трамвай мебиёям. дӯстон, асосан трамвай ҳамин тарафи мо, ҳамин тарафи чӣ меган рафтан ҳаракат мекунад. аз ҳамин сабаб ман фақат ба тариқи трамвай меравам. баъд ба чӣ меган роҳи заминиро интихоб кардам, гузаштам. ана акнун рафта истодам сӯи МФЦ, камтарак меравам, мерасам. 5 дақиқа аст, дур нест аст. ина дӯстон омадем, ина ҳаминҷа аст МФЦ-и чӣ мегӯд районӣ мегӯн, ана мехали ҳамҷа мебиёем, баъд документҳоро месупорем. дӯстон, ман омадам, супоридам. дӯстони азиз, бениҳоят одам зиёд буд. ман натонистам ки ба шумо сёмка кунам. дӯстон, мумкин буд аст ки барои шаҳрвандии Русия бояд ба чӣ мегӯянд сатр гирем ҳам мумкин буд аст. ман дӯстон бо сатр гирифтам, хай коғазҳоро қабул карданд. гуфтанд ки ба тариқи госуслуга боз чӣ мегӯянд мебиёяд ки смс мебиёяд ки тайёр шудааст, биёен баъд гирин. асосан 1 моҳ интизор мешавед. дӯстон, баъд аз ин ман баромадам, дар назди ҳамунҷо детский магазин ҳаст, даромадам, хостам бинам ки нархҳо чӣ хелиянд, баъд 1-2 чизҳои лозимиро барои кӯдакон гирам. инам хеле ҳамҷа даромадам, тамошо дорам. дӯстони азиз, ҳамқа бисёре ҳастанд ки барои кӯдакон намедонӣ кадомашро интихоб кунӣ. инамҷа ҳастанд кашаҳо, хай ман кашаҳоро истифода мебарам, мехарам, смес мегирам. ҳам хеле асосан ҷои ман ҳам хеле ҷойҳо аст. дӯстони азиз, ки ҷои каша ҳаст, смес ҳастай, хай камтар либосҳоро мебинам, харитам кардам. дӯстон, баромадам, инҷа аҷоибот будааст ки дигар эскалаторо чӣ мегӯянд ба тариқи лестница инҷам хеле ҳамвор будааст. баъд фаромадам 1-ум этаж. дар инҷа ино магазини перекрёсток доранд. ман асосан магазинҳои перекрёстика нағз мебинам ки дар онҷа нонҳои танӯрӣ мекунанд. аз ҳамонҷо гирифтам. баъд дӯстони азиз, инҷа хостам шоколадоро, қандҳоро нишон диҳам ки нами қанд бениҳоят чизи аҷоибот аст, мада мақбул аст. ҳозир сохтиянд намуди калонша, ба намуди чӣ мегӯянд тӯҳфа сохтиянша. инам тӯҳфаи хуб аст барои ягон кас тӯҳфа кардан. дӯстон, ина акнун баъд аз баромадан саҳар кати буд, офтоб набуд, ҳаво хунук буд. ина акнун соат 12 ҳаст. дӯстони азиз, ҳаво бениҳоят сард аст, вале офтоб аст. ана акнун ман боида истодам ки трамвай биёяд, ба тариқи трамвай хона меравам. дӯстон, ина то хонара расидан саҳар субҳ рафта будам, абед шудааст, омадам тез картошкаро зирбондам. дӯстони азиз, ки хай бахшиш вақт нест аст, соат 2 шудагӣ аст, хай ҳама чӣ мегӯянд вақти хӯрдан аст. ҳамҷа картошкаро зирбондам, камтар салат кардам. дӯстони азиз, аз помидор, баъд капуста. ина акнун дӯстони азиз, чӣ мегӯянд наҳории абедии мо ҳам тайёр шуд. биёин якҷоя
таом мехӯрем. Касе ки таом хӯрда истода бошад дӯстон, ба ҳар яки шумо ишчиҳои софро таманно дорам дӯстони азизу меҳрубон. Хай намигуна аджи карам мехарам. Хай дӯстон рости гап розанам, ба ман ин қадар махқул нашуд. بعد دوستان نکو بیاید بعد از خوراک رو خورده شدن به شما نشان میدهم که من چی خریدم از مگازین. اینا فاطمه جان با یک شبکچه گرفتم. کمتر دیگر می شود که گرمک می شود. نمی کورتچه مخقول شد. به نهایت تونوکا که خوب بوده است برای فرزندو. این برای اساسا تابستون است. خیلی کمتر از میری کلانتر بوده است گرفتم. برای فاطمه جان خیلی چی میگن ماتریالش خوب بوده است. تونوکا چی میگن من هینیم خیلی گرفتم. انا اکنون برای تمیغلان باشد نمیگونه یک نمود شیمی جینسک رو گرفتم که خیلی به نهایت ارزان شده است. 73% скидка شده است. 400 روبل. دوستان میدونیم که جینس‌های اینجا قیمت است 1700 روبل است. در اینش کمتر چی میگن گرمک، نه اینکه تونوک نیست، کمترک چی میگن نچوسک دارد، گرم است. بعد از شیم رو گرفتم. البته که من اینجا گرفتم 4 نمود کاشه گرفتم دوستان برای دخترچم. влоги имрӯзаро ба охир мерасонем. Сарбаланду хонаобод бошед.